салом алейкум бародарон ва хоҳарони азиз. шумораҳои тартибӣ. Дар мактаб ва донишгоҳҳо дарс одатан бо навиштани таърихи рӯз шурӯъ мешавад. Мисол, heute ist der 1. September. Имрӯз 1 сентябр аст. Яъне мо агар гӯем ки heute ist 1 September, ин ҷумла хато мебошад. Ё ин ки das ist mein 6 Buch гӯем, ин ҷумла низ хато мебошад. яъне тарзи дурусти истифода бурдани шумораҳои тартибӣ чӣ гуна мебошад? шумораҳои тартибӣ бо ёрии илова намудани пасванди Т ба шумораҳои миқдорӣ аз 2 то 19 ва ба илова намудани СТ ба шумораҳои миқдорӣ аз 20 ва зиёда ба вуҷуд меояд. ба вуҷуд омадани шумораҳои тартибии 1 ва 3 аз боқимондаи шумораҳои тартибӣ фарқ мекунад. яъне einste намегӯем, dreiste намегӯему, erste ё dritte. шумораҳои тартибӣ бо ҷинсҳо тағйир меёбанд, бо артиклҳо ё бо ҷонишинҳои соҳибӣ истифода мешаванд ва мисли сифат тасриф мешаванд. барои каме равшантар андохтан барои шумо якчанд мисол меорем. Heute ist der 1. September. Имрӯз 1 сентябр аст. нигоҳ мекунем, моҳи сентябр яъне ҷинси мардона аст ва барои тасриф кардан гуфтем ки ба монанди сифат тасриф мешавад. яъне вақте артикли муайянӣ биёяд, новобаста аз ҷинсиятҳо сифатҳои мо гуфтем ба андаки мегиранд. яъне инчунин низ шумораи тартибӣ низ ба андаки гирифта истодааст. Der 1. September. ё мисоли навбатӣ, mein drittes Kind ist 11 Jahre alt. яъне гуфтем агар сифатҳои мо пеш аз худ ҷонишинҳои соҳибӣ дошта бошанд, он гоҳ бандакҳои s, ва мегирифтананд ба ҷинсият нигоҳ карда. инчунин низ ҷонишинҳои соҳибӣ низ ба монанди сифат тасриф мешаванд. Das Kind яъне ҷинси миёна аст. аз ин лиҳоз mein drittes Kind ist 11 Jahre alt, яъне ҳамин ҷонишини шумораи тартибӣ ба мо яъне ҷинсияти ҳамун киндро нишон медиҳад. мисоли навбатӣ, ich übersetze den 20. Text. ин ҷумлаи мо дар аккузатив истодааст, яъне ich нисбати текст амалро карда истодааст. Der Text гуфтем дар аккузатив den мешавад, яъне артиклҳои der ба den мубаддал мегаштанд ва инчунин сифатҳои мо ба андаки n мегирифтанд. дар ин ҳолат низ чунин рух дода истодааст, яъне der тексти мо den текст шуд ва шумораи тартибии мо низ ба монанди сифат ба андаки n гирифт, яъне den 20. Text. ман матни 20-ро тарҷума мекунам. Monika nimmt meine 8. Tasche. ин ҷумла низ дар аккузатив аст, яъне дар аккузатив ҷинси мардона танҳо иваз мешавад, миёна ва занона иваз намешавад. аз ҳамин лиҳоз meine 8. Tasche die Tasche аст. Am 1. September beginnt die Schule. яъне 1 сентябр мактаб оғоз мешавад. пешоянди am мондем вақтро нишон медиҳад кай оғоз мешавад, яъне 1 сентябр. вақти пешоянди am омад, шумораҳои тартибии мо ҳамавақт ба андаки n мегиранд, новобаста аз он ки мақсад мардона аст, занона аст, баъди ӯ меистодагӣ исм. Am 25. Mai endet die Schule. 25 май мактаб анҷом меёбад, яъне хотима меёбад. Der 9. September ist Tag der Unabhängigkeit. 9 сентябр рӯзи истиқлолият аст. Lola kauft ihr 6. Handy. Das Handy яъне Lola телефони мобилии шашуми худро мехарад. Ich lerne die 2. Sprache. яъне ин ҷумла низ нигоҳ мекунем die Sprache ба андаки гирифт. Das ist ihr zweites Kind. Liest den 3. Brief. Schreibt sein erstes Buch. яъне das Buch ба андаки s гирифт. Der Brief яъне ҷумла дар аккузатив ҳамон den шуд.
умедворам мавзӯи имрӯза ба шумо фаҳмо буд. Хонаободу тансиҳат бошед. Чус!